Бисмиллоҳир Раҳмонир Раҳим. Алҳамдулиллаҳи Роббил Оламин вассалату вассаламу ала ашрафил анбияи вал мурсалин ва ала олиҳи ва саҳбиҳи аҷмаин ва ман иҳтада биҳаддиҳи вастанна бисуннатиҳи ила явмиддин ва саллама таслиман касира. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таоло ва баракотуҳ. Бародарони азиз, хоҳарони арҷманд, тамошобинони бисёр ҳам гиромӣ қадр, инак имрӯз боз меҳмони кошонаи мо домулои азиз шайх Маҳмудхон ҳастанд, ки мо хушомадед ва нури дидаву тоҷи сар мегӯем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таоло ва баракотуҳ. Домулои азиз, қадамҳои неки шуморо ба ин кошонамо хушомадед, нури дидаву тоҷи сар мегӯем ва умедвор ҳастем, ки Парвардигори беҳамто ибодатҳои мову шуморо ба даргоҳаш қабул бигардонад, гуноҳҳову камбудиҳои моро биомӯрзад ва аз ҳамаи мову шумо розӣ бошад. Ва азизони дил, имрӯз мо тасмим гирифтем, ки роҷеъ ба яке аз масоили муҳими дин, ки ин ҳам бошад тавҳид, яъне яктопарастӣ аст, суҳбати хешро идома бахшем. Домулои азиз, қаблан мегуфтед, ки худи тавҳид дар ибодат чӣ аст ва яктопараст кӣ аст? Алҳамдулиллаҳ вассалоту вассалому ала расулиллаҳ. Аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу моро, тамоми инсониятро барои ягона парастиш халқ кардааст. Мақсад аз дин дунё ба омадани инсон парастиши ягонаи Аллоҳ таоло аст. Аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу дар Қуръони Карим мефармояд: астаъизу биллаҳ, ва ма халақту лҷинна вал-инса илла лияъбудун, ай лияърифун. Ман инсон ва ҷинҳоро наофаридам, магар аз барои ибодат кардан, яъне шинохтани Аллоҳ таоло ва Аллоҳро шинохта ибодат кардан. Тамоми анбиё алайҳимуссалом, пайғамбарҳо ҳамашон ба ягона худопарастӣ даъват карданд. Вақте ки пайғамбарҳо мегузаранд, баъди гузаштани пайғамбарҳо инсонҳо зоти ягона Аллоҳро фаромӯш мекунанд ё ба зоти Аллоҳ таоло ягон чизро ширк мебиёранд, ягон чизро баробар мекунанд. Аз манҳаҷи илоҳӣ, аз роҳи сироталмустақим мардум гумроҳ мешаванд. Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло боз пайғамбарҳоро мефиристанд, ки инсонҳоро ба сӯи ягона Аллоҳ таоло даъват кунанд. Ҳазрати Одам алайҳиссаломро Аллоҳ таоло ба ин нидо фиристанд, ки ҳазрати Одам алайҳиссалом гуфтанд: эй инсонҳо, ла илаҳа иллаллоҳ, Одам сафиюллоҳ гӯедам. Яъне ҳазрати Одам алайҳиссалом ба ягона Аллоҳ таоло имон овардан, ба ин даъват карданд. Баъде ки Одам алайҳиссалом гузаштанд, фарзандҳошон рафта оҳиста оҳиста таълими Одам алайҳиссаломро фаромӯш карданд ва ба ғайр аз Аллоҳ таоло ба дигар чизҳо мутаваҷҷеҳ шуданд ва аз он ёрдум мадад пурсиданд. Аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу зоти меҳрубон боз дигар пайғамбар фиристанд, ҳазрати Нӯҳ алайҳиссаломро фиристанд. Ҳазрати Нӯҳ алайҳиссалом омада ба инсонҳо гуфтанд: эй инсонҳо, ла илаҳа иллаллоҳ, Нӯҳу набиюллоҳ гӯедам. Яъне Аллоҳ якта ягона аст, маъбуди барҳақ аст, ба ҷуз Аллоҳ таоло дигар зоти лоиқи парастиш, лоиқи ибодат нест ва Нӯҳ пайғамбари Худо аст. Баъд аз гузаштани ҳазрати Нӯҳ алайҳиссалом мардум оҳиста оҳиста боз таълимоти илоҳиро, манҳаҷи илоҳиро фаромӯш карданд ва аз ин роҳ ба дигар роҳҳо рафтанд, ба Худо ширк оварданд. Хеле ки Аллоҳ таоло дар Қуръони Карим мегӯяд: Яғуса ва Яъуқа ва Насра, яъне ҳамин номҳои бутҳоро гирифта, ҳаминҳоро худо карда, ҳаминҳоро парастиш карданд. Аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу ба бандааш меҳрубон, бандаҳояшро хушбахтӣ, некӣ бандаҳоро Аллоҳ таоло мехоҳад. Аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу боз дигар пайғамбар фиристанд, ҳазрати Иброҳим алайҳиссаломро. Иброҳим алайҳиссалом омада гуфтанд: эй инсонҳо, ла илаҳа иллаллоҳ, Иброҳим халилуллоҳ гӯедам. Яъне ба ягона Аллоҳ таоло даъват карданд, ба сӯи Аллоҳ даъват карданд. Баъд ҳазрати Иброҳим алайҳиссалом Аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу боз дигар пайғамбар фиристанд, ҳазрати Мусо алайҳиссалом омада гуфтанд: эй инсонҳо, ла илаҳа иллаллоҳ, Мусо калимуллоҳ гӯедам. Баъд аз ҳазрати Мусо алайҳиссалом Аллоҳ таоло боз ба ҳамин силсила, бо ҳамин тартиб ҳазрати Исо алайҳиссаломро фиристанд. Ҳазрати Исо алайҳиссалом омаданд, гуфтанд: эй инсонҳо, ла илаҳа иллаллоҳ, Исо рӯҳуллоҳ гӯедам. Баъд аз ҳазрати Исо алайҳиссалом Аллоҳ таоло боз дигар пайғамбар фиристанд, охирон пайғамбари мо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, хотами набиин, хатмкунандаи пайғамбарҳо ҳастанд ва баъд аз пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дигар пайғамбарҳо намебиёд. Ин пайғамбар саллаллоҳу ба ин нидо, ба ҳамин нидо омаданд, ки инсонҳо, ла илаҳа иллаллоҳ, Муҳаммадур расулуллоҳ гӯеданд. Яъне ҳама анбиёҳо ба ягона зоти Аллоҳро ягона парастиш кардан, ба ягона Аллоҳ таоло ибодат кардан ва манҳаҷи роҳи Аллоҳ таоло нишон дода роҳро гирифтан, бо ин тариқи зиндагонӣ кардан, ин равияро Аллоҳ таоло ба воситаи пайғамбарҳонаш به سوی مردم، به سوی خلقش فرستان و با واسطه پیغمبرها الله تعالی چند کتاب‌های فرستان، تورات و زبور و انجیل. این تعلیمات الهی اینها همش به یگانه الله تعالی ایمان آوردن، به توحید یعنی ذات خدا را یک شناختن، به این تعلیمات مردم را، بشریت را، انسانیت را وادار میکند. یگانه الله تعالی را پرستش کردن این اصل عبادت است، اصل رضاگی الله سبحانه و تعالی، مقصد بشری الله تعالی بشریت در این دنیا زندگانی کردن با همین مقصد زندگانی کردن است. ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. و زبان فارسی هم میگن که انسان ها را برای فقط برای عبادت الله تعالی. خب домуллои азиз, чӣ хеле ки гуфтем, кулли паёмбарон ва расулон барои парастиши Аллоҳ ягона, парастиши зоти ягона тамоми мардум, тамоми башариятро даъват кардаанд ва худи тавҳидам ин як ваҳдоният аст, парастиши зоти ягонаи Аллоҳ аст. Дар ибодат Парвардигорро ба ҷои аввал гузоштан аст ва ҳеҷ касеро ба ӯ набояд шарик биёварем. Хуб, худи тавҳид ва намудҳои он ки уламои аҳли суннат ва ҷамоат мегӯянд се хел мешавад, яъне тавҳиди улӯҳият, тавҳиди рубубият ва тавҳиди асмову сифот. Дар ин бора шарҳи шумо чӣ аст? Алҳамдулиллоҳ, Аллоҳ ҷалла ҷалолаҳу дар Қуръони Карим мефармояд: аъузу биллаҳ фаълам аннаҳу ла илаҳа иллаллоҳ, яъне дон ки албатта ба ҷуз зоти Аллоҳ таоло ягона зот дигар зоте нест. Яъне Аллоҳ таоло ин чизро барои пайғамбарҳояш хитоб кардааст. Хитоби Аллоҳ таоло ба сӯи пайғамбарҳо ин хитоб барои тамоми уммат, тамоми башарият аст. Яъне мо донем ки якумин чизе ки барои мо шарт аст, фарз аст, барои якумин чиз барои мо зарур ин зоти Аллоҳ таолоро шинохтан, ба зоти Аллоҳ таоло ягона имон овардан аст. Тавҳид яъне ин худошиносӣ бо далелҳои ақлӣ ва нақлӣ шинохтан, ин тавҳид, илми тавҳид мегӯянд. Яъне ина бо забони худ мо гӯем имон ба зоти Аллоҳ таоло имон овардан аст. Ин яъне тавҳид, ин илми тавҳид шинохтани Аллоҳ таоло бо далелҳои ақлӣ ва нақлӣ, бо Қуръон, бо ҳадис ва бо мисол таҷрибаҳои ҳаёт, бо мисолҳое ки мебиёрам, мо иҳота кардан мебинем, бо ин мисолҳо зоти Аллоҳ таолоро шинохтанро инро илми тавҳид мегӯянд. Дар оятҳои Қуръон бисёр аст ки Аллоҳ таоло ба ғайр аз Аллоҳ таоло дигар шарик нест. Дар дигар ояти Қуръон меояд ки астаъизу биллаҳ лав кана фиҳима олиҳатун иллаллоҳ, агар дар ин дунё ғайр аз ягона Аллоҳ таоло дигар илоҳе нест, агар дигар худоҳо мебуданд лафасадата, ин замин ва осмон ҳама вайрон мешуданд. лазаҳаба куллу илоҳин бима халақ ва лаъала баъдуҳум ала баъд, ҳар як худо ман ин мекунам мегӯяд, ин худо ин мекунам мегӯяд, баъд ҷанҷол, низоми коинот, тартиботи дунё ҳама чиз вайрон мешавад. Ин ягона зоти Аллоҳ аст ки ин дунёро ҳама бо як хел тартиб, бо як хел низом, бо як хел равия инро ҷорӣ кардааст. Ин худаш ақлӣ як далел аст ки ба ҷуз Аллоҳ таоло дигар танзимгаре, раҳбаре дигар дар ин дунё нест, вуҷуд надорад. Ҳам ояти Қуръон аст ин, ҳам нақлӣ далел аст, ҳам ақлӣ далел аст. Ин оят ҳам нақлӣ далел аст барои мо, ҳам ақлан ки ҳақиқатан дар воқеъ дар ин дунё ягона зоти Аллоҳ аст, халос, дигар дуюм худое нест. Агар ду худо мебуд, ин худо бо ин худо ҷамъ мекард ва замин осмон чи вайрон мешуд. Ин ҳам далели ақлӣ шуда метавонад барои мо, ҳам далели нақлӣ. Имом Аъзам раҳматуллоҳи алайҳ як далели нақлӣ ақлӣ барои як даҳриён, касоне ки ба зоти Аллоҳ таоло имон намеоварданд, онҳо гуфтанд кани пешвои худатонро фарёд кунед, мо бо онҳо як суҳбат гузарем, кани дар ин чӣ хел худо будааст. Ҳазрати имом камтар дер карда омаданд, онҳо дар назди як дарё Диҷла нишаста буданд, хеле дер карда омаданд. Онҳо гуфтанд чаро шумо инқадар дер кардед? Гуфтанд ман вақте ки ба пеши дарё омадам, хостам аз ин об гузаштанӣ шавам, ягон асбоб, ягон чизе набуд. Вақте ки ҳамонҷо нишастам, як ду тахтаҳое ба ҳаракат омаданд, онҳо ба ҳам пайваст шуданд, монанди як киштӣ шуд. Ман ба он савор шудам ва он маро ба сӯи инҷо овард, барои ҳамин ҳам дер омадам. Онҳо боз онҳо хандиданд, гуфтанд ин ту чӣ гуфта истодӣ? Ин ақли инсон мегирад ки тахта худ ба худ ҳаракат дарояду киштӣ шаваду ту биёрӣ. Эй одамҳо, бинтон, ин пешвои шумо як гапе гуфта истодааст ки ақли инсон ин гапро намегирад. Яъне тааҷҷуб карда, тамасхур карда. Бале, гуфтанд чӣ хел ин сухан намегирад ки ақли инсон инро намегирад, ин хел сухан гуфта истодааст. Ҳазрати Имом Аъзам раҳматуллоҳи алайҳ гуфтанд агар чӯбҳо худ ба худ ҳаракат накунад, як чиз худ ба худ нашавад, оё ин замину осмон, ин ҳаракати коинот чӣ چخیل خود به خود میشود؟ شما چخیل این را باور میکنید؟ در همین جا آنها به این حجت قول امام، سخن حجت واقعی امام، آنها حیران شدند و با آنها حکم اسلام جاری کرده شد. یعنی توحید الوهیت، یعنی یگانه دانستن الله در عبادت چی است؟ بله، توحید را علماها برای وسیع تشریح شرح میدهند. توحید الوهیت، ربوبیت و اسماء و صفات. توحید الوهیت این یعنی به ذات الله تعالی یگانه عبادت کردن، از طرف الله تعالی هر خیل ترتیب و نظام و هر یک حکم را از طرف الله تعالی گرفتن و الله را پرستش کردن، این توحید الوهیت است. توحید ربوبیت این در خلق کردن زمین و آسمان، رزق دادن مخلوق ها، پیدایش تمام کائنات، این توحید ربوبیت است. در زمانهای پیشین هم مشرک ها به این توحید ها ایمان داشتند. الله تعالی چه که نقل کرده میگوید استعیذ بالله ولئن سألتهم من خلق السماوات والارض لیقولن الله. اگر از آنها گفته شود، پرسیده شود که این زمین و آسمان را کی آفرید، آنها میگن البته الله تعالی میگن. به ذات الله تعالی آنها در ربوبیت خدا، در خالقیت خدا، در رازقی خدا آنها ایمان داشتند، لیکن به توحید الوهیت آنها به شرک مبدل میکنند. غیر از خدا دیگر کس را پرستش میکنند، غیر از الله تعالی دیگر کس را برای خود راهنما میحسابیدند، به غیر از خدا دیگر کس را، دیگر مخلوق را برای خودشان اله میگرفتند، آن را پرستش میکردند یا با آن را واسطه میکردند که با واسطه این ما به الله تعالی نزدیک میشیم، آن را واسطه میگرفتند. برای همین هم آنها به شرک روبرو میشدند. الله تعالی پیغمبرها را میفرستند تا اینکه مردم را از این شرک، از غیر از خدا را پرستش کردن، آنها را آگاه کند و به سوی یگانه الله تعالی آنها را دعوت کند. الله تعالی برای همین هم پیغمبرها را میفرستند. حتی شیخ صالح فوزان حفظه الله تعالی در یکی از نقل‌های خود میگویند که یهود و نصارا در توحید ربوبیت یکتاپرست هستند، اما در توحید الوهیت آنها مشرک هستند، چون که چخیلی که شما در اینجا بیان کردید و الله شریکی را قرار میدهند که این البته جایز نیست. یعنی در توحید الوهیت کل عبادات، کل پرستش تنها برای الله باشد. مثلا کدام حالت‌های عبادت را مثال آورده میتونید در الوهیت، الوهیت و همچنین در ربوبیت؟ در الوهیت یعنی ما الله تعالی را باید پرستش کنیم، از الله تعالی پرسیدن، از الله تعالی امید کردن، از الله تعالی یگانه ترسیدن و یگانه الله تعالی توکل کردن، اینها همش عبادت به ذات الله تعالی می شود. خلاص غیر از الله تعالی از دیگر کس پرسیدن، به دیگر کس عبادت کردن، به دیگر کس توکل کردن، به دیگر کس از دیگر کس امید کردن، این چیزها شرک می شود. شرک معنا شرک می شود که باید انسان امیدش از الله تعالی باشد، توکلش با الله تعالی باشد، پرسد از الله تعالی پرسد، ترسد از الله تعالی ترسد. این چیزها فقط از الله کرده می شود. به غیر از الله تعالی به دیگر چیز وقتی که انسان تکیه میکند، این علاقه خود به خود شرک بود می شود. چون که در اثر میاد کل شیء یعتمد علیه فهو صنم، هر یک چیزی که انسان بر همان تکیه میکند این صنم بود می شود. یعنی ما فقط به الله تعالی تکیه کنیم در هر یک کارمان، در هر یک خرسندیمان، در هر یک مصیبتمان، در هر یک کار به الله تعالی تکیه کرده همون کار را کنیم، این ایمان می شود. و من یتوکل علی الله فهو حسبه، کسی که با الله توکل میکند الله تعالی برای آن کفایت میکند. وقتی که حضرت ابراهیم علیه السلام وقتی که نمرود بین آتش پرتافت، در همون وقت حضرت جبریل آسمانگی فرشته همشان ناله به گریه آمدن و حضرت جبریل نماینده شده آمدن، گفتن ابراهیم برای شما یاردم تیم. گفتن شما خودتان آمدید یا الله تعالی فرستان؟ گفتن من خودم آمدم. گفتن اما الیک فلا، گفتن شما به حاجت نی، اگر الله راضی باشد من در نعمه آتشان سوختننده من راضی هستم. همینجا همین سخنشون گفتن حسبنا الله. یعنی کمک حضرت جبریل رو حتی نیز قبول نکردن. برای من الله کفایت میکنه. این مقام اخلاص، مقام ایمان، مقام توحید است که بغیر از الله تعالی از دیگر کس یاردم رسیدن به حضرت ابراهیم علیه السلام راضی نشدن. اگر غیر از الله دیگر کس به یاردم طلب میکردن، از از خلیت، از خلیلیت، از دوستیگری الله تعالی نام آن کس را خوی میکرد. برای همین الله تعالی اتخذ الله ابراهیم خلیلا، الله تعالی ابراهیم علیه السلام را خلیل گرفت. در همین حالت وزمین ترین هم با الله تکیه کردن، خلاص بغیر از الله تعالی به دیگر کس تکیه نکردن. و چخیلی که ما در اینجا درک کردیم توحید الوهیت این نمودی پرستش الله که چی در نماز و چی در روزه و زکات، چی در صدقات و حتی در طلب دعا از شفا یا فرزند تنها از الله باشد. Умед танҳо аз Аллоҳ бошад, таваккул танҳо аз Аллоҳ бошад, ба Аллоҳ бошад. Ҳар як некиву бадиро бояд аз Аллоҳ бубинем. Ба қадар розӣ шуданам инам як намуди муваҳҳидӣ аст, имон аст. Бале. Ва дар рубубият, тавҳиди рубубиятро чӣ гуна бояд шарҳ диҳем? Тавҳиди рубубият ин Аллоҳ таоло тарбиятгар аст, халқкунандаи замин ва осмон аст. Ҳама чизро Аллоҳ таоло халқ кардааст. Ба ҷуз Аллоҳ таоло дигар холиқе ва розиқе ва молике нест. Аллоҳ таоло холиқ аст. Алло лаҳул халқу вал амр. Аллоҳ таоло огоҳ мекунад, огоҳ бошам ки ин халқкунанда Аллоҳ аст. Аллоҳ таоло дар дигар ояти Қуръон мегӯяд: валаин иҷтамаатил инсу вал ҷинну ала ан яхлуқу зубабан ла яхлуқунаҳу. Агар инсонҳо ва ҷинҳо ҳама ҷамъ шаванд, агар як пашша бар ин махлуқи заифтаринро месозем гӯянд, сохтан наметавонанд. Агар пашша аз онҳо як чизро кашида гирад, онҳо онро гашта аз вай гирифта наметавонанд. Заъфа толибу валматлуб. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل ذباب لا يخلقونه ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. اگر به یکدیگر یاردمچی شوند. و این یسلبهم الذباب شیئا لا یستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. اگر پشه از آن یک چیز را گیرد، آن را گشته گرفته نمیتواند. طالب و مطلوب هم ضعیف هستند. یعنی در این آیات الله تعالی آشکار یک اعلان کرده است که خلق کننده زمین و آسمان یگانه الله است. نه فقط خلق کننده زمین و آسمان، بلکه میده ترین مخلوق ها هم، ضعیف ترین، عاجز ترین چیز را هم خالقش یگانه الله تعالی است. غیر از الله تعالی دیگر انسان ها همه یک دانه گندم را هم پیدا کرده نمیتونند که اگر همون دانه گندم را به زمین پرتیم، از آن چی کبوتی کرده گندم حاصل می شود. اگر انسان ها یک همون درنی گندم به از آن کرخمل و روغن و ساده از همین چیزها که ترکیب یافته است، همون چیزها را جمع کرده با آن پرده کرده استاده آن را به زمین پرتیان، از آن گندم نمیروید. یعنی الله تعالی خلق کرده است همون گندم را. دیگر همه چیزها را خالقش الله تعالی است که غیر از الله تعالی دیگر مخلوقات این خلقیت را پیدا کرده ساختن نمیتواند. یعنی این یک الله تعالی در قرآن اینقدر آشکار انیق یک حجت آورده است که انسان ها ضعیف هستند، این چیز را پیدا کرده نمیتونند. الله تعالی خالقیت از آن الله له الخلق والامر، خلق از آن الله است. الله خلق میکند همه چیز. غیر از الله تعالی دیگر کس خلق کردن به قادر نیست. هر یک مخلوقات خدا را گرفته یک چیز ساخت میسازند، خانه مثال یک تکنیک یک چیزها میسازند، اما اصل خلق از آن الله است. مثال همین دیگر چیزهایی که مخلوقات میسازند، همینها را هم الله ساخته است. به انسان عقل را داده است، فکر را داده است، قوت را داده است که با عقل و فکر، با یاردم خدا، با فهمی که الله تعالی برای بنده داده است، با همین ساختمان و مخلوقات دیگر چیزها رو می‌دونند. یعنی اگر به اصل هر یک کار نگاه کنیم، اصل خالق اساسی الله تعالی. اگر الله تعالی برای ما قوت ندهد، ما دویدن نمیتونیم. اگر الله تعالی قوت ندهد، ما حرکت کردن نمیتونیم. اگر جان ما را الله تعالی گیرد، ما از یگان جا جان یافته نمیتونیم. Ташаккури зиёд, домоли азиз. Бинандагони гиром, ин навъи тавҳид тавҳиди рубубият буд, яъне аз калимаи раб, офардигор, офардигори кулли шай, ҳар чизе ки мо мебинем, намебинем, яъне ягона зот, ягона офардигоре дорад ки ин Аллоҳ аст субҳонаҳу ва таоло. Ва намуди сеюми тавҳид ки тавҳиди асмоу сифот аст, бо далелҳояш аз Қуръону суннат ҳаминро шарҳ мебояд барои бинандагон. Бале, Аллоҳ таоло дар Қуръони Карим худашро таъриф мекунад. Аллоҳ гуфта номи зот, номи сифати Худо. Аллоҳ ин номи Худо аст, яъне дар зоти Худо. Ин касоне ки дар зоти Худо ғулув мебараванд, онҳо аллакай онҳо ба гумроҳӣ мебаранд. Яъне зоти Аллоҳ ягона Худо мегӯем ба забони тоҷикӣ, ба забони русӣ Бог мегӯем, ба забони татарӣ Тангрим мегӯянд. Ба ҳар хел забонҳо як лафзеро истифода мебаранд ба номи Аллоҳ таоло, ки ин лафзи Аллоҳ маънои Аллоҳро медиҳад. Лафзи Аллоҳ ин лафзаш лафзан алаҳа яълиҳу, яъне инсон дӯст доштагӣ як махлуқ аст, як чизе аст ки он дӯст доштанӣ аст, дӯст дошта шуда аст, ки Аллоҳ таоло ҳама махлуқҳоро, ҳама асбобро барои махлуқаш, барои бандааш тайёр кардааст. Инсон худ ба худ он Аллоҳро бояд дӯст дорад. Ба ғайр аз Аллоҳ таоло дигар касро ин қадар дӯст доштан ҷоиз ҳам нест, мумкин аст ҳам, ҷой ҳам надорад. Аллоҳ таоло дар Қуръони Карим мегӯяд: астаъизу биллаҳ, валлазина аману ашадду ҳуббан лиллаҳ. Касоне ки ба Аллоҳ имон оварданд, онҳо Аллоҳ таолоро бисёр ҳам сахт дӯст медоранд. Яъне ба монанди Аллоҳ таоло дигар касро ин қадар дӯст намедоранд. Мӯминҳо ҳамин қадар Аллоҳро дӯст медоранд. Яъне ин бузургтарин номи Аллоҳ аст ва дигар сифатҳои Аллоҳ дар масалан ояҳои охири сураи Ҳашр ҳастанд. Арраҳмон арраҳим, ҳува Аллоҳу алхолиқу албориу алмусаввиру алғаффору алқаҳҳору. الله تعالی نام‌های خودش را در قرآن بسیار صفت میکند. یعنی الله تعالی در ذات خودش ذات حقیقی است، صفات الله تعالی صفات حقیقی است. الله تعالی شنوا است، اینقدر شنوا است که همه چیز را الله تعالی میشنود. روی دنیا در چند میلیارد، 7 میلیارد آدم هم مخلوقات گپ زنند، همه آنها را الله تعالی میشنود. همه مخلوقات دعا که از الله تعالی پرسند، الله تعالی هر یک پرسنده را پرسیدگیش را میدهد، اما از خزینه الله تعالی با مانند بحر یک سوزن را درآورده گیریم چقدر از بحر کم شود شاید یک قطره، اما از خزینه الله تعالی اینقدر هم کم نمیشود. الله تعالی همین خیلی غنی بای است که همه بنده هاش پرسیدگیش میدهد. ذات خدا ذات حقیقت است، صفات الله تعالی صفات حقیقت. این صفات ما با بنده میدیم، میگیم که از غنی بای هستند، یعنی اون صفاتایی که الله تعالی دارد این صفات صفتی مجازی است که به این کس داده شده از بایگیری، اما اصل صفات این صفت الله تعالی است که الله تعالی اینقدر بای است که همه چیز از آن الله تعالی. الله تعالی هر یک مخلوق تمام بشریت پرسیدگیش تیاد از خزینه الله تعالی یک ذره هم کم نمیشود. و این من شیء الا عندنا خزائنه و ما ننزله الا بقدر معلوم. الله تعالی میگه یگان چیز در این دنیا نیست مگر هر چیزی که هست این خزینه‌اش از نزد ما است، از نزد خزینه الله تعالی میاد و الله تعالی به یک مقدار معین با ما به زمین نازل میکنه. یعنی الله تعالی صفات رحمان است، نهایت بخشنده. اینقدر الله تعالی مهربان و بخشنده است که اگر یک پدر مادر به فرزندش اینقدر مهربان است، پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم از پدر و مادر برای امت 100 بار مهربانتر هستند و الله جل جلاله برای بنده هاش از پدر و مادر از پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم نهایت مهربان ترین است. الله تعالی دویم نام خدا رحمان است. اینقدر الله تعالی رحمان است که نهایت بخشنده است که اگر در روی دنیا چقدر کسانی که ضد خدا به خدا ایمان نمیبرند، در حق خدا هر خیل سخنهای ناشایسته میگن، خیلی که یهودی ها گفتن عزیر ابن الله، نصارا گفتن عیسی ابن الله، عیسی پسر خدا، کافرهای مکه گفتن، مشرکای مکه گفتن الملائکه بنات الله، فرشته ها دختر خدا گفتن. این یک سخنی را گفتن که زمین و آسمان لرزه چیت میشود از این سخن. در حق خدا سخنهای ناجایز را میگویند، بر ضد دین خدا، بر ضد قانون خدا آنها مبارزه میرن. انا همین انسان ها را هم الله تعالی اینقدر مهربان و بخشنده است که همین انسان ها هم الله تعالی رزق داده است، حیات داده است، برای چیزی که پرسان در این دنیا داده است. اما در آخرت الله تعالی رحیم است که فقط بنده هایی که به ذات خدا ایمان آوردند، با توحید، با اخلاص به خدا بندگی، امر فرمان الله را اجرا کردند، آنها را الله تعالی رحم میکند، به رحمتش و جنتش داخل میکند. اما صفت رحمانی الله تعالی در این دنیا است و در آخرت الله تعالی صفت رحمانی، علماها مفسرها در صفت رحمان میگن صفت رحمانیش که الله تعالی معامله نمیکند. یعنی کسانی که به ذات خدا هم ایمان آوردن آنها را الله تعالی عذابشون، جزایشون را، مکافاتشون را الله تعالی میدهد. تشکر زیاد داملای عزیز. دوستان عزیز، بار دیگر خاطررسان می‌نماییم که امروز در برنامه ما حضرت داملا محمود خان شرکت ورزیدند و ما و شما دایر به یکی از مسئله های مهم دینمان، دین اسلام، که این هم باشد توحید است، در این باره صحبت کردیم و مخصوصا توحید چیست و یکتاپرست کیست. ما مثال آوردیم از حیات پیامبران و همچنین درباره سه نمود توحید که توحید الوهیت، توحید ربوبیت و توحید اسما و صفات صحبت کردیم. البته در این فرصت خیلی کوتاه ما نمیتوانیم این موضوع مهم را پر تمام طرفهایش را با شما بحث و مناظره کنیم و ما خواهش میکردیم که همه آنهایی که در این موضوع شوق و هوس پیدا کردند باید از سرچشمه های صحیح باید جستجو کنند، بخوانند، تماشا کنند و آموزند و در این جزئیات دین، در توحید خود را ثابت قدم بگردانند. بار دیگر به تشریف شما تشکر میکنم. الله برای شما پاداش نیک عطا فرماید. و تماشابینان گرامی، در همینجا برنامه نوبتی ما خاتمه مییابد. خاطررسان مینمایم که امروز ما درباره توحید و نمودهای آن صحبت کردیم و در برنامه نوبتی ما صحبت ما درباره اصول دین و شناخت الله، شناخت رسول الله صلی الله علیه و سلم و شناخت دین الله یعنی دین اسلام با دلیل‌هایش صحبت خویش را ادامه می‌دهیم. در همین جا با همه شما خداحافظی میکنم. الله یار و مددگارتان باد. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته.